ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Яка мошини фурӯшӣ ҳаста бародарон, Daewoo Nexi ҳаста ки свети навхали савз германския соли барои 1996 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балон мега нав ҳаста, ҳуҷҷат дорад, неки нагуфтияд чақа, салоншам тоза, 4 диска ҳам дорад. Мошин мега сирошона сум дар кора мега туй дорем. Ба ҳамин хотир мошина арзон мефурӯшем мегад. Радной краска мошин нахадвай. Нархаш 10,000 сомония, боз камтар муомила мекунем мега, бисёри бад не камтарак. Мошин мега нахадва германская туй дора мега, ба ҳамин хотир мошина мефурӯшем. Дар ноҳияи Ҷинникол қарор дорад, 10,000 сомонӣ. Кадом мехарад сироша мошинча маладиёжини диска писка. Дута рақамосе ҳар душон кор мекунам. Марҳамат тамос гирен. Бештар маълумотша аз соҳибашон гирен. Аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бародарон, ваз 21014 ҳаста ки соли барои 2005 солае ки бензини холия. бародарон, ҳамин мошина мо ҳамин рӯз монда будем, ростигар номерошона хато рӯй карда будиян. ҳамин номера айсар мондем, яъне ки мошина бо айсар партофтесем. бародароне ки хоҳиш карданд ки номери аниқ шамонем, ина баҳри шумо номери аниқ. Бензини холия, абиё мотораш 6 литра, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балонои пачка ҳаста, диска пискат, хобо запаскаш кард, 1 сола ҳуҷҷат. мошин мега ягонаш умуман задагӣ пустагӣ надорад. состоянии беҳтарин, хелай дасти як одамда гаштеса. мошин дар Москва, бародарон, дар Россия, дар метро Лаврова гуфтага ҳаста соҳибшон. нархаш 120,000 рублай, боз арзон кадам метавонем мега. Аяк бародари тоҷик химона ки мошин мегад тоза, ягон расход задагӣ пустагӣ умуман надорад. кадом то ки мехаред рақамҳои аслишон имо, WhatsApp, пайваст дорад, номерошон кор мекунад. Марҳамат тамос гиред, арзонтар кадам метавонем мегад соҳибшон. марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бародарон, Opel Astra F ҳаста ки дар кузофи седан маладиёжини соли барои 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абиё мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина мега соли 2014 мега айвагон гирифта будем мега, то ҳозира дасти як одам нагаштеса мегад. состоянии беҳтари задагӣ пусидагӣ ягон расход надорад. нав мега мотори вагон, мотори нав кардагӣ ҳастем. мотор 100%, 4 балонои пачка, қатъи калпакош ва запаскаш кардам нава мега соҳибшон. мошин як даст гаштагӣ, салон ҳамаш тоза, бе расход. дар ноҳияи 5 қарор дорад. нархаш 40,000 сомония ки дӯстони азиз, бо арзонтар муомилаи хуб кадам метавонем мега соҳибшон. кадом мехаред дар рақамҳои Россия, имо, WhatsApp, пайваст дорад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунем, бештар маълумотша гирен, арзонтар кадам метавонем мега соҳибшон. шумо агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан, марҳамат сурат ва маълумотша рӯй кунем. мо дар видеои оянда ин ҳамихе эълонда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бародарон, грузовой 53 ҳаста ки соли барои 1981 солае ки бензин газ дорад, коробкаш механикаи мошина мегад, состояниш беҳтарин. грузовой газ 53 бародарони азиз, состоянии беҳтарин. дар ноҳияи Балҷувон қарор дорад. нархаш 37,000 сомония ки дӯстони азиз, бо арзон мекунем мега. вариантҳои алиши ҳам дорад, ягон Opel Astra J хатчбека ҳам хеле бошад мегад, алишам мекунем. кадоми сумкати мехарам мега, арзон мекунем. 4 балон нав ҳаст бародарон, состоянии мошин нахадвай, аз ҷош заводид мешавад, мегири корта пеш мебарӣ. дар ноҳияи Балҷувон 37,000 сомонӣ, боз савдо мешавад. вариантҳои алиши, Astra J хатчбек ҳамин хел мошинокати мешавад. дӯстон, фақат шумо чо кунед, лайкора дарек надорем монем ва имконият бошад навори моро дар WhatsApp мо то подписа кунед, то охираш тамошо кунед.
мошинчаи фурӯшии навбатия сабарадро ятаги астаи Opel хечбек астае ки соли бароиши 1994 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Абиё моторша 6 литри простой, коробкааш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега нахаду хадавой, салоншам тоза, диска бално 670%. мошин мега нахаду астае бухай маълумотои пурраша аз соҳибашон мегирем. мошин дар ноҳияи восеаи айниҳо нархаш 20 000 сомония ки боз ягон чизга муомила ки бисёри бад не камтар муомила мекунанд. 94 сол хечбек дар ноҳияи восеъ 20 000 сомонӣ. ба кадоми шумо ки маъқул аст марҳамат тамос гирем, бештар маълумота гирем. шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира, техника, ягон мағоза чизе ки набошад барои реклама дошта бошед, марҳамат сурат ва маълумотои пурраша дар номери имо ба сабр кунед, рекламада мегузорем. мошинчаи фурӯшии навбатия сабарадро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароиши 1995 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё моторша 8 литри, коробкааш механикаи, мошин мега нахадвай дар ҳолати хуби техникае. мошин мега мотор 100% хадавои кадагия, коробка хубай, ҳуҷҷатам ҳаста мегӯянд, яки нагуфтанд чанд хаста, 4 та балонаи 70%, диска, раднои краска ҳамаш хубай. кадом бародоне ки агар ки мошина маъқул када бошад метавонед ки бо бештар маълумот чагирем. мошин полностью электропакет ҳамаш 100% кор мекунад. хоб мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт нархаш 36500 сомония боз муомила дорад. аз шумо хоҳиш ва илтимос дорам ки фақат одамони харидор, яъне ки кадоме ки ради интерес бисёр арзон мекардаги бошад, яъне занг назанад. арзон мекина мега бисёр ме камтарак муомила дорад. марҳамат тамос гирем, бештар маълумота гирем. мошини фурӯшии асаббардорон Opel Vectra астае ки соли бароиши 1993 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё моторша 6 литри, коробкааш механикаи, мошин мега нахадвай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 қалпак, 4 балонои 60%, салон тоза, мошин нахадо мега маълумотош пурраи бад нестай. хайр худтон бо тамос гирифта мегиред номерош, яъне ки чӣ хеле десен транзит медабардон. срочно сумдаракора мега мефурӯшем бо нархи 18 000 сомонӣ 93 солае. савдо муомила арзон дар назди капоти мошин мекунем мега мошин дар шаҳри Ҳисор айни ҳол қарор дорад. ки ҷойша ки бародорон нафаҳмида бошед, марҳамат тамос гирем, бештар маълумот чагирем. мошин люкам дошта, ҳамаш кор краскашам хай тозак тофтесай. бисёр бародорон хоҳиш мекунанд ки хали Opel Vectra монем, на баҳри шумо чанд та Opel Vectra кадомиша хто вибрат кунед, марҳамат занг занед. мошинчаи фурӯшии навбатия сабарадорон ВАЗ 2106 молодёжин астае ки свети сафед соли бароиши 1989 солае. бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё моторша 1.6 литри простой гуфтаги астае, коробкааш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ нахаду қарор дорад. 4 диска, 4 балонои 60%, салон тоза, мошин мега нахаду астае, срочно мефурӯша мега бо нархи 8000 сомонӣ ки 1989 сол астае. мошин дар ноҳияи 8 айни ҳол қарор дорад. ва кадом бародоне ки мошин ки қариб бошад, агар ки рафта бинанд ноҳияи 8, марҳамат тамос гирем, бештар маълумотои пурраша гирем. чӣ мошине ки ба шумо лозим аст, кадом модел, чӣ хел солош нависед, мо албатта мошини гуфтагиро шуморо ҷудо карда пешкаш мекунем. фақат камтар сабр кунед ва лайка дареқ надорем. мошинчаи фурӯшии навбатия сабарадорон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароиши 1994 солае ки элегансаи бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё моторша 8 литри, коробкааш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонаи 80%, старт стоп, кондитсионерам дорад мега соҳибшон, раднои краска сафед, 4 дар электропакет, номеро транзит. хоб мошин дар шаҳри Панҷакет айни ҳол қарор дорад. нархаш 35 000 сомонӣ астае. бардорон ки 4 дар электропакет, мошин мега састани беҳтарин. мошини рости гап нашуд арзон кадан, ягон чӣ гуфтагиред арзонам кунанд, бисёри бад не кам арзон мекунанд. 94 сол дар шаҳри Панҷакен тарафи Ленинабод мешавад, кадоме ки медонам. бисёри бад арзон намекунанд. бардор фақат аз шумо хоҳиш дорам ки одамони харидори конкретна илтимос дорам ки беҳуда занг назананд. агар ки мошини савдо нашуда бошад, шумо метавонед ки харида гиред. мошини фурӯшии навбатия сабарадорон бояд таги астае Opel Vectra A астае ки соли бароиши 1994 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё моторш 8 литри мега соҳибшон, яъне ки 8 литри абиёмини, коробкааш механикае,
мошин мега ҳолаташ 100% хадавои кардагӣ аст. газ бензин кор мекунад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балонои пачка, аккумулятори пачка мега задагӣ. краскаш созда мега краскаш намеки задагӣ пӯшидагӣ надорад. бародарон мошин мега нахадвай бо нархи арзон мефурӯшад мега срочна 15000 сомонӣ мега 94 сол астае ки бисёри баъд не муомилаш камтарак мешавад. фақат конкретна одамони мехаридагӣ. дар ноҳияи ёвон айни ҳол қарор дорад. 15000 сомонӣ кадомтон агар ки маъқул бошад марамат тамос гиред. хадавои ҳуҷҷат баллон ҳамаш нав астае. срочна мефурӯшад мега соҳибшон. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст бародарон Toyota Camry астае ки американка мега соҳибшон. соли бароишаш 2008 солае ки бензини холия мега соҳиб шуд. абиё мотори 2.4 литраи коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега танировкаш 1 моҳи дига ҳаста мега срокаш 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. электропакет, салон тоза, кондиционер, радной краска сафед, магнитофонамаш кор мекунад мега соҳибшон. срочна мефурӯшад мега мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. нархаш 86000 сомония бародарон. яъне ки арзон мекина мега соҳибшон, неки камтарак мега бо 5000 10000 7000 4000 нага мега камтар арзонтари миёна мекина мега соҳибшон. срочна сум дар кура мега мошин дар пойтахтае. ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат рақамошон мондагӣ аст метавонед ки тамос гирен бештар маълумотро гирен. фақат бо як бор дига бародарон ки хоҳиш мекунем ки соҳиб гуфтагӣ ки одамони мехаридагӣ ва кам арзон мешавад бисёр бе камтарак марамат тамос гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Opel Vectra A астае ки соли бароишаш 1991 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абиё мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та балонои 60 мошин мега дар радной краска нархали вишнови олушаги аст. номеро транзит хоб састани мошин хуба мега дар ҳолати хуби техника магнитофон задагӣ пуштагиша нагуфтанд. мошин мега срочна сум дар курай мефурӯшад мега бо нархи 13000 сомонӣ. бо арзонтар метия мега намедонам хат то чанд сомона арзон мекуна арзон мекуна мега соҳибшон. кадоме конкретна харидора биёд мошина мега аз пеш бина, яъне ки ба телефон савдо намекуна мега соҳибшон. хоб мошин дар ноҳияи Бӯстон яке Чкалаус тарафи Хуҷанд мешавад. ҳамон тарафта қарор дорад. 13000 сомонӣ муомила савдош дар назди капоти мошин. ба кадоми шумо ки маъқул шуд марамат тамос гирем. ин бор 12 мошини фурӯшидаши мардор пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаашон. то видеои бозидид.